салом дӯстон, мавзӯи Роналдо ҳеҷ ором намешавад. Як гурӯҳ бозингари португалиро тарафдорӣ мекунанду гурӯҳи дигар бошад бар он назаранд ки Роналдо бояд муҷозоти сахттар гирад. Гап айни ҳол дар мавриди ҳолати конкретӣ рафта истодааст. Ин пеш аз тамом шудани бозӣ аз майдон баромада рафтани Роналдо дар рақобат бо Тоттенхем бошад. Имрӯз мо ин мавзӯъро пайгирӣ мекунем. Агар видеои моро то охир тамошо кунед, ҳатман дар бораи ояндаи Роналдо маълумот мегиред. Лайк монданро низ фаромӯш накунед. дӯстон, футболи дастаҳои мухлисонро хушбахт мегардонад. муро як қатор бозиҳои беҳтарин интизор аст. Дар Ла Лига Реали мағлубнашаванда дар майдони худ Севильяи дар кризис бударо пешвоз мегирад. Дар бозии марказии Премер Лигаи Англия Челси бо Манчестер Юнайтед во мехӯранд. Ба ғайр аз ин, Барселона дар Камп Nou пешвоз мегирад Атлетик Билбаоро. А дар Италия дар бозии марказии давр лидери чемпионат Наполи ба Рим сафар мекунад ба назди дастаи Мауриньо. Оё неаполитянҳо метавонанд серияи ғалабаи худро давом диҳанд? Тамошои ҳама ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз номи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Роберт Левандовски дар Барселона натиҷаҳои хуб нишон медиҳад ки инро мо дар голҳои ҳамлагари полшагӣ мебинем. Ӯ ба натиҷаи худи Месси наздик шуд, вале онро такрор накард. Лео дар 14 бозии аввали худ дар ҳайати нилнориҳо ба задани 17 гол мушарраф гашта буд. Роберт Левандовски бошад дар 14 бозии якуми худ дар сафи каталониё 16 голро ба номаш сабт кард. Яъне то натиҷаи таърихии Месси ба Роберт танҳо 1 гол нарасид. Дар Ла Лига натиҷаҳои хубро бозингарони бузургтарин аз оғози корномаашон нишон медиҳанд, аммо натиҷаҳое ҳастанд ки то ҳол ношикаста боқӣ мондаанд. Барои мисол, Роналдои бразилӣ дар мавсими 1996-97 дар Ла Лига дебют карда дар 10 бозии аввал беш аз 10 гол зад ки то ҳол ба ҳеҷ кас даст надодааст. Натиҷаҳои Ромарио, Ханси Крайкал ва Йохан Кройф ҳам дар мавсими дебютияшон боиси аҳсан аст. Номбурдоҳо дар мавсимҳои якуми худ дар Ла Лига тавонистанд дар 10 бозии аввал 10 гол зананд. Криштиану Роналдо бошад барои ба ҳадаф расонидани 10 гол дар Ла Лига дар мавсими якумаш 13 бозиро дар ҳайати Реал сарф кард. Голҳои худро Левандовски дар ҳамаи мусобиқаҳо ба нишон расонидааст, на танҳо дар Ла Лига. Чанд рӯз пеш дар остонаи бозии дастаи Манчестер Сити ва Ливерпул сармураббии мерсиядиё Юрген Клоп ишора кард ки дастаи Манчестер Сити дар равзанаи трансферӣ метавонад дилхоҳ бозингарро ба сафашон ҷалб кунад. Онҳо имкониятҳои номаҳдуди молиявӣ доранд. Ҳамчунин Клоп қайд кард ки Манчестер Сити тавонист ҳамлагари беҳтаринро ба сафи худ ҷалб кунад. Мо ин корҳоро карда наметавонем. Ин ҷо Клоп албатта Эрлинг Холландро дар назар дорад. Ба Хосеп Гвардиола дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозӣ бо Брайтон ин суолро додам ва ӯ дар бораи андешаҳои Клоп чӣ гуфта метавонад. Мутахассиси 51-солаи испанӣ ишора кард ки ман аз ин гуфтаҳои Юрген Клоп дар ҳайрат нестам. Якум бор нест ки ӯ дар ин масъала ибрози андеша мекунад. Қаблан ҳам Клоп бо чунин ишораҳо ба ҷониби дастаи мо ҳазлу танзҳоро мепартофт. ҳақиқати ҳол он аст ки Манчестер Сити, ПСЖ, Ньюкасл пули калон доранд, вале ин маънои онро надорад ки мо метавонем дилхоҳ бозингарро ба худ иҷоза диҳем. Клоп бо чунин гуфтаҳо пеш аз ҳама ҳолати дастаи худро фаҳмонданӣ мешавад. Яъне мутахассиси олмонӣ тавассути мисоли Хосеп Гвардиола ва Манчестер Сити гуфтанӣ аст ки барои дастовардҳои баланд ба мо ҳам зарфияту иқтидори мисли Манчестер Сити лозим аст. мавсими чорум аст ки Жоа Феликс дар дастаи Атлетико бозӣ мекунад. Барои ҷалби ӯ мадридиҳо 127 миллион евро сарф карданд, вале бозингари португалӣ бо он сатҳе ки дар Бенфика дошт ҳатто наздик наомад. аз оғози ин трансфер хеле аҷиб ва пур аз суолҳо буд. Як бозингари ором, соҳиби техника, аммо бенасиб аз нишонаҳои бузурги физикӣ ба дастаи мардакҳои бозудор ва бруталҳо афтод. мушкилии Феликс дар Атлетико маҳз ҳамин аст. ӯ ва стили Атлетико дар ҳамдигар хеле дуранд. дар 4 сол ҳарду кӯшиши расидан ба ҳамдигарро кардан, вале бенатиҷа. айни ҳол роҳи хеле хуб барои Феликс рафтан аз Атлетико мебошад. ӯ танҳо 22 сол дорад ва метавонад дар дастаҳои дигар мавқеи худро ба пуррагӣ пайдо кунад, мин ҷумла дар Манчестер Юнайтед. дастаи кишвари Англия дар фасли зимистонаи трансферӣ мехоҳад Феликсро ба сафи худ ҷалб карда бо ин роҳ Роналдоро иваз кунад. гап сари аренда бо ҳаққи хариди баъдӣ наменавад. Феликс дар мавсими ҷорӣ ҳам бештар дар ҳайати захиравӣ қарор дорад. 12 бозие ки дар онҳо Жоа ҳунарнамоӣ кардааст, 3 паси головар дорад. Криштиану Роналдо дар чунин миқдори бозиҳо 2 гол зада 1 асист кардааст. гуфта мешавад ки агенти ҳардуи бозингар Жорже Мендеш метавонад дар моҳи январ ин масъаларо ҳал кунад.
дар чунин вазъият ҳам нафароне пайдо мешаванд аз миёни собиқ бозингарони номдор ки Роналдоро дастгирӣ мекунанд. Барои мисол Рой Кин, Патрис Виейра, Рио Фердинанд ва ғайраҳо. Аз ҳама гапи худро дар ин масъала фикр дорам собиқ бозингари Ливерпул Ҷейми Каррагер гуфт. Ӯ дар як намоиши телевизионӣ бо Фердинанд баҳс мекард ва Рио чун ҳар вақта тарафдори Роналдо буд. Фердинанд ба Каррагер гуфт ки ту барои он Роналдоро танқид мекунӣ ки ӯ дар Олд Траффорд бо ту дастфишурӣ накард. Каррагер дар ҷавоб чунин гуфт: ман мефаҳмам ки Роналдо дӯсти ту аст ва шумо бо ӯ ва Патрис Виейра дар WhatsApp чат доред, аммо як ба ҳақиқат назарандоз ту фикру ақидаи худата гап зан, ту Рио Фердинанд ҳастӣ. Тен Хаг ба масъалаи Роналдо чанд равшанӣ андохт. Аз ҳама муҳимаш ин буд ки Тен Хаг мехост Криштианоро дар дақиқаҳои охир ба майдон орад, вале ҳамлагари Португалия аз ин даст кашидааст. Аз ин маълум мешавад ки гуноҳ ба пуррагӣ ба сайри Роналдо меафтад. Ӯ албатта дар инстаграмаш як иншои калон дар ин мавзӯъ навишт ва эҳсосотро ба ҳама гунаҳгор кард, вале ин дигар фоида надорад. Бо чунин рафтораш Роналдо нишон дод ки ӯ аз ғалабаи МЮ ва аз бозии хуби ин даста хурсанд нест, яъне худашро болотар аз даста медонад. Тен Хаг ишора кард ки Криштиано танҳо дар бозӣ бо Челси ба майдон нахоҳад омад. Пас аз ин ӯ боз ба дастаи асосӣ бармегардад. Мо бо ӯ ниёз дорем ва Роналдо узви ҷудонашавандаи даста мебошад, гуфт Тен Хаг. Аз ин амалаш Роналдо ба чӣ гирифтор шуд? Ӯ аз бозӣ бо Челси маҳрум гардид. Ба дастаи асосӣ тамрин накарда бо тими Ю-21 машқу тамрин хоҳад кард. 720 000 фунтро аз даст медиҳад. Ин маблағ барои Роналдо дирам аст, вале нишон медиҳад ки дар МЮ ҳама Тен Хагро тарафдорӣ мекунанд ва қарори муҷозоти Роналдоро дуруст медонанд. ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.